салому дуруд ба шумо шунавандагони азиз. Инҷо студияи марказии радиои Моҷир аст ва имрӯз 8 майи 2020 сол нашри навбатии хабарҳои рӯзро бо таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳон мустақиман дар рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. имрӯз ба муносибати 75-солагии рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон собиқадорони ҷангу меҳнат ба ҳама мардуми кишварро тавассути баромади телевизионӣ табрик гуфт. дар давраи ҷанги дуюми ҷаҳонӣ 300 000 нафар аз Тоҷикистон ба фронт даъват карда шуданд. Беш аз 90 000 нафари онҳо дар майдони набард ҷон доданд ва зиёда аз 60 000 нафарашон маъюб баргаштанд. имрӯз дар кишвар 168 собиқадорони ҷанги бузурги ватанӣ дар қайди ҳаёт мебошанд. дар баромади телевизионӣ президенти Тоҷикистон ки ба 75-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ бахшида шуда буд, якчанд ишораи низ вобаста ба вазъи имрӯзаи Тоҷикистон дар давраи пандемияи вируси короно низ ишора карда шуд. раиси ҷумҳур таъкид кард ки аз замони пандемияи коронавирус дар охири соли гузашта ҳукумати Тоҷикистон барои пешгирӣ ва паҳншавии он тамоми чораҳои заруриро андешидааст. мо тавонистем вазъро дар тӯли 4 моҳ таҳти назорат дошта бошем, аммо дар охири моҳи апрел аввалин ҳодисаҳои сироятшавии шаҳрвандони мо ба қайд гирифта шуд ва имрӯз садҳо нафар дар мамлакати мо ба ин вирус мубтало шуданд, қайд доштанд сарвари давлат. таъкид гардид ки ҳоло тамоми имконот ва воситаҳо барои табобати беморон ва пешаншавии минбаъдаи ин беморӣ сафарбар карда шудаанд. табибон дар ҳама муассисаҳои махсус барои табобати беморон саъю кӯшиш мекунанд ки бо истифода аз ин фурсати фараҳбахш изҳори миннатдорӣ мекунам ва ман боварӣ дорам ки онҳо минбаъд низ ба савганди Ҳиппократ вафодоранд ва ба мардуми Тоҷикистон содиқона хидмат хоҳанд кард. вазъи кунунӣ аз ҳар яки мо талаб мекунад ки ҳушёр, доно ва пуртоқату воҳиманок набошем ва дар вақтҳои душвор якдигарро дастгирӣ кунем. шаҳрвандони мо бояд мутмаин бошанд ки мушкилоти имрӯза муваққатӣ аст ва мо ин вазъро шарафмандона бартараф хоҳем кард. таъкид доштанд президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар баромади телевизионии худ. хабарҳои рӯзро мустақиман идома медиҳем. раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бастани ҳама бозорҳои либосфурӯшии пойтахтро то 31 майи соли ҷорӣ тамдид кард. طبق اطلاع در این زمان کارهای بی‌ضررگردانی در بازارها با مقصد حفظ سلامتی شهروندان و پیشگیری پنه‌شوی ویروس کووید 19 گذرانیده می شود. با قرار مقامات شهر بازارهای لباس فروشی پایتخت از 3 اپریل تا 4 می بسته شدند و حالا این مهلت تا آخر ماه جاری دراز کرده شد. یادآور می‌شویم که در دوشنبه اکثر مهمانخانه‌ها نیز بسته شده کارمندان خود را به رخصتی نامعین فرستادند. هرچند در خصوص محدود شدن فعالیت قهوه‌خانه و طربخانه‌ها و جای‌های خوراکی عامه هیچ دستور رسمی از جانب مقامات داده نشده است، ولی در بعضی موارد صاحبکاران در طربخانه و آشغال‌های خود را بستند که این البته در دوره مشکل‌زا وضعیت را باز هم کشاله می‌دهد، چون که با بسته شدن هر یک آشخانه و طربخانه اگر به حساب میانه نظر کنیم کمش تا 10 نفر کار خود را از دست می‌دهند. در این دوره مشکل شماره بیکاران زیاد گشته، مردم بیشتر دستنگر خواهند شد. و از دوشنبه به ولایت مختار کوهستانی بدخشان می رویم. یک صاحبکار با نام مبچو بختیبکوف که در شهر خاروخ صاحب مهمانخانه برهوا با نام زعفر است، به مقامات محلی ولایت مختار کوهستانی بدخشان پیشنهاد کرده است که بیماران سرایت شده از ویروس کووید 19 را در مهمانخانه او جایگیر و تبابت کنند. اقدام پیشنهاد نموده صاحبکار را در سمت موقتا مهمانخانه را به بیمارخانه تبدیل دادن در این دوره مشکل البته که شایسته تحسین است. طور از پلیس می نویسد صاحبکار مبچو بختیبکوف 2 سال پیش در مرکز مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان شهر خاروخ یک مهمانخانه موثر ساخته به استفاده داد، اما با پیدایش و پنهان شدن کرونا در جهان و بستن سرحد بین کشورها مهمانخانه در حال حاضر خالی است.
меҳмонхонаи заъфар бо тамоми шароитҳои муҷаҳҳаз ва дорои талаботи стандартҳои байналмилалӣ аст. соҳибкор пешниҳод доштааст ки меҳмонхонаи ӯро пурра ба беморхона табдил диҳанд ва беморони гирифтор ба вируси COVID-19-ро дар меҳмонхона бистарӣ ва табобат кунанд ки дар ин меҳмонхона тамоми шароити рӯзгор фароҳам аст. дар ин маврид ҳам табибон ва ҳам беморон аз ҳеҷ чиз мушкилӣ нахоҳанд кашид. соҳибкор маҳбатшоҳ бахтибеков дар кори худ ҳеҷ чизи ғайриоддиро намебинад. иқдоми хешро ҳамчун як амали хайрия медонад ва иброз медорад ки ҳар як фарди тоҷикистон имрӯз бояд корене ки аз дасташ ки ояд баҳри ватан ва халқи азизамон анҷом диҳад. таҳаввулоти тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман шунида истодаед. бо дастури президенти ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев мақомоти Ӯзбекистон ба Тоҷикистон ба сифати кӯмаки башардӯстона 144 контейнери сайёри тиббӣ фиристоданд. аз субҳи имрӯз контейнерҳо барои ҷойгиркунӣ ва табобати беморони коронавируси навъи COVID-19 тавассути қатораҳо ба Душанбе оварда шуданд. чунин контейнерҳои сайёр ҳангоми пандемия аз коронавирус ҳамчун як беморхонаи шифоӣ истифода бурда мешаванд. бино ба иттилои дарёфтӣ контейнерҳо ба сифати беморхонаи сайёрӣ дар назди варзишгоҳи бофандаи шаҳри Душанбе воқеъ дар рӯ ба рӯи корхонаи насоҷӣ маъруф ба маҳаллаи текстил гузошта мешаванд. ёдовар мешавем ки қаблан шаҳрдори Душанбе Рустам Эмомалӣ ба мақомоти дахлдори пойтахт дастур дода буд ки бо назардошти вазъи мавҷуда аз ҳисоби имконот ва захираҳои ҷойдошта дармонгоҳҳои муваққатиро барои беш аз 3000 кат ҷиҳати табобати сироятшудагон дар кӯтоҳтарин фурсат омода кунанд. бо супориши президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев боз як кӯмаки башардӯстона аз мардум ва ҳукумати Ӯзбекистон тариқи ҳавопаймои ҳарбӣ ба Душанбе интиқол дода мешавад. тавре гуфта мешавад, як ҳавопаймои ҳарбӣ аз Тошканд ба Душанбе 10 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, дорувори, хилъатҳои рӯйпӯши муҳофизатии тиббӣ, дастпӯшҳо ва респираторҳоро мерасонад. ҳамчунин омадани як гурӯҳ сироятшиносон ва эпидемиологон аз Ӯзбекистон дар ин тайёра низ дар назар аст. ёдорас мешавем ки 5 май гуфтугӯи телефонӣ байни президентҳои Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев баргузор шуд. онҳо вазъи эпидемиологиро дар минтақа ва ҷаҳон муҳокима намуда, ҳамдигарро дар бораи вазъ дар ду кишвар дар робита бо паҳншавии сирояти нави коронавирус огоҳ карданд ва дар ин замина омодагии худро барои амалҳои муштарак барои рафъи ҳолатҳои буҳронӣ бори дигар тасдиқ доштанд. дар Тоҷикистон то шоми 7 майи соли 2020 тибқи иттилои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурияи Тоҷикистон шумораи мубталоёни сирояти коронавирус 461 нафарро ташкил дода, ин шумора дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон то ба ҳолати дирӯз ба 2269 нафар мерасад. ҳаҷми интиқоли пул аз Русия ба Тоҷикистон дар моҳи март ва нимаи аввали апрели соли 2020 $80 миллион ё худ 50% коҳиш ёфтааст. дар ин бора дар як муроҷиати президенти Ҷумҳурияи Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба хазинаи байналмилалии асъор ки дар он ҷумҳурӣ кӯмаки молиявӣ дархост шудааст гуфта мешавад. хабар медиҳад Азия плюс. қайд карда мешавад ки ба кам ворид шудани интиқоли пулӣ аз Русия ба Тоҷикистон маҳдудиятҳои сафар, чораҳои рӯйдаст гирифтаи мақомот ҷиҳати мубориза бо вируси COVID-19 ва нархи пасти нафт таъсир расондааст. интизор меравад ки касри буҷет ба таври назаррас афзоиш ёбад, зеро даромадҳо коҳиш меёбанд ва ҳукумат бояд маблағро барои пешгирии паҳншавии вируси COVID-19, табобати беморон ва дастгирии камбизоатон сафарбар кунад, гуфта мешавад дар гузориш. инома рӯзи 29 апрел ба хазинаи байналмилалии асъор фиристода шуд ва дар посух шӯрои иҷроияи хазинаи байналмилалии асъор рӯзи 6 майи соли ҷорӣ тасвиб кард ки ба Тоҷикистон бо роҳи механизми суръатнокии қарздиҳӣ $189.5 миллион қарз диҳад. ин маблағҳо барои қонеъ кардани эҳтиёҷоти таъҷилӣ барои маблағгузории тавозуни пардохт ва буҷет ба пандемияи COVID-19 истифода мешаванд.
و از تاجیکستان و جمهوری اسلامی افغانستان می رویم. وزیر تندرستی جمهوری اسلامی افغانستان فیروزالدین فیروز با ویروس کرونا گرفتار شده است. در این باره خبرگزاری تلنیوز می نویسد. طبیبان وزیر را قناعت بخش ارزیابی می کنند و عین زمان در خانه اش بستری است و تحت قرنطین قرار دارد. با گفته نماینده وزارت تندرستی جمهوری اسلامی افغانستان وحیدالله معیار، حالت فیروزالدین فیروز وزیر تندرستی جمهوری اسلامی افغانستان قناعت بخش ارزیابی می شود. قبلا معلوم شد که در کابل 40 کارمند قصر پرزیدنت نیز به ویروس کرونا مبتلا گشتند. سپس پرزیدنت جمهوری اسلامی افغانستان اشرف غنی و همسرش برای سنجش موجودیت ویروس از سنجش گذشتند و هر دوی سنجش ها نتیجه منفی نشان دادند. قابل ذکر است که تا امروز شماره گرفتاران این ویروس در جمهوری افغانستان 3563 نفر را در بر میگیرد. شنوندگان عزیز، شما تحولات این ساعته تاجیکستان و جهان را مستقیما روی موج رادیو مهاجر شنیدید. برنامه‌های دیگر ما جریان دارند و در ساعت‌های بعدی شما را با خبرهای تاجیکستان و جهان مستقیما آشنا خواهیم ساخت. سلامت باشید.